Тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, барои рушду пешрафти он ба хотири таъмини солимии аҳолӣ имконияти васеъро фароҳам овардааст. Ин аст, ки дар баробари мукаммал гардидани шароити хизматрасониҳо дар муассисаҳои давлатии тандурустӣ, бахши хусусӣ низ дар ин самт фаъолияти назаррас доранд. Яъне имрӯзҳо соҳибкорону сармоягузорони ватандӯсти тоҷик дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ марказҳои наву замонавии солимгардонӣ, ташхисиву табобатӣ таъсис дода, дар беҳдошти саломатии аҳолӣ саҳм мегузоранд. Далели рӯшани ин гуфтаҳо таъсис ва фаъолияти натиҷабахши маркази клиникии ташхисӣ ва табобатии ҷарроҳии пластикии Аҳвар ва ташхиси озмоишгоҳи инноватсионии Аҳват мебошад, ки ҳамарӯза бо хизматрасонии сатҳи баланди байналмилалӣ дар самти ташхису табобат ба мизоҷон мақом ва ҷойгоҳи хосаро касб кардааст. Муассисаи ташхисиву табобатии Аҳвар Аҳват навтаъсис буда, хизматрасонии тиббӣ дар он ба стандарти байналмилалии GMP мутобиқ карда шудааст. Маркази клиникии ташхисӣ ва табобатии ҷарроҳии пластикии Аҳвар ва ташхиси озмоишгоҳи инноватсионии Аҳват дар маҷмӯъ аз 30 ҳуҷра иборат аст. Дар маркази клиникии табобатии ҷарроҳии пластикии Аҳвар 12 ҳуҷраи хизматрасонӣ аз қабили ҳуҷраи ҷарроҳии эстетикию пластикӣ, бахшҳои гинекологӣ, табобати дандон, ҷарроҳии умумӣ, ҳуҷраҳои косметологӣ, гӯшаи гиёҳдармонӣ ва дорухона мавҷуд аст. Ҳуҷраҳо ва дигар нуқтаҳои хизматрасонии маркази ташхисиву табобатӣ бо дастгоҳу таҷҳизоти тиббии ҷавобгӯ ба стандарти ҷаҳонӣ муҷаҳҳаз карда шудаанд. Марказ аз ду бахш иборат мебошад. Бахши якум Аҳват, яъне ин озмоишгоҳи инноватсионӣ мебошад. Маънои Аҳват ин мебошад, ки дақиқ. Ба он хотир гузошта шудааст, ки дар ин ҷо таҷҳизотҳои насб карди, таҷҳизотҳои муосири инноватсионӣ ҳозиразамон насб карда шудааст, ки чунин таҷҳизотҳо дар Осиёи Миёна, дар дигар ҷумҳуриҳо вуҷуд надоранд. Ва ин таҷҳизотҳо ба мо имконият медиҳанд, ки бисёр озмоишҳои лабораториро бо таври дақиқ муайян намоем ва ба мардум пешкаш намоем. Ин таҷҳизотҳо бениҳоят қудрати зиёди тайёр намудани озмоишҳоро доранд. Имрӯз мо зиёда аз 110 намуд ташхисҳои озмоиширо мо дар ин марказ мегузаронем. Қисми дигари марказ клиникаи ҷарроҳии пластикии Аҳвар мебошад, ки ин маънои зебогӣ, яъне оҳучашм, яъне зебогиро дорад. Дар он ин ба он мақсад чунин номгузорӣ шудааст, ки самти асосии кории марказ ин гузаронидани ҷарроҳиҳои эстетикӣ ва пластикӣ мебошад. Дар маркази мо инчунин гузаронидани ҷарроҳиҳои чашм, ки табиб аз Ҷумҳурии Туркия дар ин маркази мо кор мекунанд, зиёда аз 20 намуд ҷарроҳиҳое, ки пештар дар ҷумҳурии мо гузаронида намешуданд, акнун дар ин маркази мо чунин ҷарроҳиҳо гузаронида мешаванд. Дар маркази ҷарроҳии эстетикию пластикӣ беш аз 35 намуди хизматрасонии тиббӣ пешниҳод мегардад, ки ба мизоҷон табибони баландихтисос, ҳамшираҳои шафқат ва дигар мутахассисони дорои таҷрибаи баланд бо усули замонавӣ хизмат мерасонанд. Тозакунии рӯй бо усули тиббӣ, амрикоӣ, алмосӣ, лазерӣ ва омехта, табобати лазерии купероз, тоза кардани доғҳо ва холкӯбӣ бо лазер, рафъ кардани мӯйҳо бо усули лазерӣ, смас лифтинги рӯй, аугментатсияи лабҳо ва чандин намуди дигар аз ҷумлаи хизматрасониҳои эстетикӣ мебошанд, ки дар марказ мутахассисони ихтисосманд онҳоро анҷом медиҳанд. Ҷарроҳии умумӣ, Эстетикию пластикӣ, ҷарроҳии гинекологӣ ва ҷарроҳии эндовидиоӣ бо сатҳу сифати баланд сурат мегиранд. Ҳамчунин дар маркази мо табобати нави бемориҳои васеъшавии варидҳои зерипӯстӣ, яъне бемории варикоз ва бемории бавосир, геморрой ва инчунин тромбози шадиди рагҳои хунгард ба роҳ монда шудааст, ки табобати чунин бемориҳо бо истифода аз технологияи муосири фирмаи Инвамед ба роҳ монда шудааст. Дар назди мо ҳозир ин технологияе ки вуҷуд дорад, ин номаш венаблок буда, ин аз фирмаи Инвамед мебошад, ки ин барои табобат кардани бемориҳои васеъшавии варидҳои зерипӯстӣ ва бемории бавосир истифода бурда мешавад. Тарзи истифодабарии технологияи муосир чунин мебошад, ки барои истифода бурдани ин беморро мадҳуш кардан лозим нест. Мо аз тариқи беҳисгардонии мавзеӣ метавонем, ки ба воситаи истифода аз найчаи махсусе вуҷуд дорад, ки аз ҳамон найча ба вариди зерипӯстӣ равон карда мешавад ва дар нуки ҳамин найча чароғаки лазерӣ вуҷуд дорад, ки мо онро бо истифода аз дастгоҳи ултрасадо ба дохили ҳамон варидҳое ки бемор шудаанд, яъне васеъ шудаанд, то ҷои лозима бурда мерасонем. Ва баъд аз он ин ширеши биологӣ мебошад, ки инро ба воситаи ҳамин найча дар дохили варид ворид карда мешавад. Бо зер кардани даст ҳамон варидҳое ки васеъ шудааст ба воситаи ҳамин шира пурра маҳкам карда мешавад. Баъди маҳкам шудани варидҳои беморӣ гардиши хун ба воситаи дигар варидҳое ки сиҳат мебошанд сурат мегирад. Ва инчунин барои истифодаи бемории бавосир аз ҳамин ширеши биологӣ истифода бурда мешавад, ки унам ба воситаи сӯзандору дар дохили бавосир ворид карда шуда, якчанд дақиқа зер мекунем ва ба ҳамин восита дар давоми якчанд дақиқа ба мо натиҷаи аллакай хуб медиҳад. Чунин технологияи муосир ба мо имконият медиҳад, ки дар муддати кӯтоҳ бе истифода аз беҳисгардонии умумӣ ва бо як буриши хурдакак мо натиҷаи хубе ба даст биёрем. Инчунин дигар технологияҳое ки аз ҳамин фирма ҳаст, ин барои тромбози шадиди рагҳои хунгард мебошанд, ки ҳангоми лахташавӣ дар дохили ҳамин рагҳои хунгард бо истифода аз ҳамин найчаҳо мо метавонем, ки ин рагҳое ки бо тромбоз шудаанд, яъне ки хун дар дохили ҳамин рагҳо лахта шудаанд, мо онҳоро метавонем бо пуррагӣ тоза карда бигирем. Барои гузарондани чунин табобатҳо бемор эҳтиёҷ ба бистарӣ надорад. Ин ба таври амбулаторӣ гузаронида мешавад дар давоми як 20-30 дақиқа ва ҳамзамон бемор ба хона ҷавоб дода мешавад. Баъди табобат инчунин бемор ниёз бо бастани бандинаҳои эластикӣ эҳтиёҷ надорад. Дар маркази табобатӣ се ҳуҷраи бистаринамоӣ низ мавҷуд буда, дар ҳар кадоми он шароити хуб муҳайё карда шудааст. Бояд таъкид намуд, ки то имрӯз барои гузаронидани якчанд намуд ҷарроҳии пластикӣ сокинони мамлакат ба хориҷа сафар мекарданд, ки маблағи гарон ва вақти зиёд сарф мегардид. Инак чунин имконият дар шаҳри Душанбе фароҳам оварда шуд ва сокинон аз он метавонанд босамар баҳравар гарданд. Ҳамчунин дар марказ дар баробари ҷарроҳии эстетикӣ пластикӣ, ҷарроҳии мураккаби чашм ва табобати он, ки сокинон қаблан барои анҷом додани он ба хориҷа сафар мекарданд, ба роҳ монда шудааст. Пештар мардум барои гузаронидани чунин ҷарроҳиҳо, ҷарроҳиҳои чашм, ҷарроҳиҳои эстетикӣ пластикӣ, барои гузаронидани ташхисҳои озмоишӣ ба хориҷи кишвар ниёз доштанд ва бо масрафи зиёди маблағ, бо сарсониҳои зиёд ба дигар ҷумҳуриҳо сафар менамуданд. Имрӯз метавонанд дар маркази клиникии ҷарроҳии Аҳвар Аҳват аз чунин хизматҳо баҳраманд шаванд. Инчунин дар маркази мо бисёр ҳуҷраҳои табибҳои гинеколог, стоматолог, ҷарроҳон, ҳуҷраҳои косметологӣ насб шудаанд, ки бо таҷҳизоти лазерии ҳозиразамон муҷаҳҳаз мебошанд ва ба беморон, ба мизоҷон бисёр намуди табобатҳои зебогие, ки бо усули лазерӣ гузаронида мешаванд, дар ин марказ метавонем мо ба мардум чунин хизматҳоро пешбарӣ кунем. Дар шӯъбаи ҷарроҳии чашм муоинаи пурраи чашмон, муоина барои айнак, муоина барои линзаҳои васлӣ, чен кардани фишори дохили чашм, муоинаи қисми қафои чашм, муоинаи турпарда ва асаби босира гузаронида шуда, ангиографияи чашм, муоина ҳангоми олусӣ, муоинаи чашми навзодон ва кӯдакон, муоинаи пурраи фишорбаландии дохили чашмӣ, муоинаи пурраи турпарда ва катаракта ба роҳ монда шудааст, ки ҳама намуди муоина ва амалиёти ҷарроҳии чашм ва табобати он бо усули муосир ва истифодаи таҷҳизоти замонавии соҳа бо иштироки табиби барҷаста аз Ҷумҳурии Туркия анҷом меёбанд. Esselamu aleyküm. Ben Doktor Ümit Kaplan. Ассалому алайкум, номи ман Умед Каплан. Тӯли 26 сол мешавад, ки ҳамчун табиби чашм фаъолият мекунам. Мақсади омадани мо ба Тоҷикистон бо табибони тоҷик ташкили муосиртарин маркази ҷарроҳӣ ва табобати чашм дар Осиёи Марказӣ мебошад. Мехоҳам бигӯям, ки дар Тоҷикистон бисёре аз ҷарроҳиҳое, ки то ин дам анҷом дода намешуданд ва яке аз онҳо ҷарроҳии мураккаби глаукома мебошад, мо аллакай ба гузарондани он шурӯъ кардем. Аввалин ҷарроҳие, ки дар ин самт мо онро анҷом додем, як писарчаи хеле ҷавон буд ва амалиёти ҷарроҳӣ бо муваффақият гузаронда шуд. Дар сурати нагузарондани ин гуна амалиёти мураккаб бинои чашм гум мешавад. Шукр, ки пас аз ҷарроҳии босамар фишори чашми ин ҷавонро ба ҳолати муқаррарӣ баргардонидем. Мо мехоҳем, ки дар оянда чунин ҷарроҳиҳоро бо муваффақият иҷро карда, барои корафтодагон хидмати босифати тиббӣ расонем. Мо дар ҳуҷраи ҷарроҳии чашм дастгоҳҳои замонавӣ дорем, ки дар Осиёи Миёна камназиранд. Тавассути ин дастгоҳҳо мо аксар намуди амалиёти мураккаби чашм ва табобати онро ба роҳ мондаем ва ба беморон хидмати сатҳи байналмилалии тиббиро бо нархҳои дастрас пешниҳод намудаем. İlerleyen zamanlarda Tacikistan'a ilk defa optik biyometri alınacak. Солҳои охир зебоии зоҳирӣ ва эстетикӣ, бахусус шинондани мӯи сар дар байни мардон маъмул шудааст. Ин таҷриба дар кишварҳои пешрафта хуб ба назар мерасад. Дар Тоҷикистон бошад, шинондани мӯи сар дар маркази клиникии табобатии ҷарроҳии пластикии Аҳвар бо усули муосир ба роҳ монда шудааст, ки ин амалиётро мутахассисони баландихтисоси касбӣ аз Туркия анҷом медиҳанд. Дар баробари ҷарроҳиҳои эстетикӣ, пластикӣ, косметологӣ ва дигар намуди табобатҳо дорухона фаъолият мекунад, ки дар ин дорухона ҳамаи намудҳои доруҳое, ки фақат бо усули табиӣ сохта шудаанд, ки барои табобати бемориҳои ҷигар, рӯда, гурда, бемориҳои қанд ва дигар намуди бемориҳо истифода бурда мешаванд, вуҷуд доранд. Таркиби ин доруҳо бе истифода аз химикатҳо сохта шудаанд, ки инҳоро мо ба дору ҳам не, инҳо витамину поливитамину ва дигар намуди доруҳо мегӯем, ки барои табобати бемориҳо бениҳоят фоидаи хуб дорад ва ба организми инсон зарар надорад. Дар ин ҷо витаминҳое ки, доруҳое ки таркибашон фақат магнезиум ҳаст, прополис ҳаст, комплекси витаминҳо ҳаст, цинк ҳаст, коллаген ва омега се. Ва инчунин маркази мо бо фирмаи Дермаплюс ҳамкорӣ дорад, ки дар ин ҷо бисёр намудҳои малҳамҳо, яъне кремҳо барои тозакунӣ ва ҷавоншавии пӯст истифода бурда мешаванд. Мавриди таъкид аст, ки дар марказ бемориҳои эндокринологӣ, табобати бемориҳои қанд, бемориҳои ҷоғар, табобати бемориҳои гармонӣ, табобати фарбеҳӣ, табобати функсионалӣ, Табобати бемориҳои гепатит, табобати синдроми баъд аз бемории сироятии COVID-19 бо усули навтарин ба роҳ монда шудааст. Дар Аҳвар Ахват беҳтарин лабораторияи замонавӣ мо ҳама ташхисҳоро мегузорем. Баъд аз ин ташхис, паҳлӯи ин ташхисҳо мо инҷо дармон ҳам мекунем. Ҳама касалиҳо инҷо беҳтарин инҷо, масалан, як чиз бигӯям, инҷо як озон дорем, ҳам озон сауна дорем, ҳам озон аз хун мешавад ректал, касалиҳои гепатит, диабет, корона. Ба хотири муҳофиза аз корона ҳам озон дар кор аст. Мо озон медиҳем. Дар Туркия, дар кишварҳои пешрафта ҳамеша мехӯрем ба хотири муҳофизат аз корона, ҳам баъд аз корона. Ҳамин оператсияҳое ки дар Тоҷикистон намешуд, ҳамҷо карда истодем. Ҳуҷраҳои гинекологӣ, табобати дандон, косметологӣ ва дигар ҳуҷраҳо бо дастгоҳу таҷҳизоти тиббии ҷавобгӯ ба меъёрҳои ҷаҳонӣ муҷаҳҳаз буда, дар шӯъбаи стоматология хизматрасонии баландсифати табобати дандон барои калонсолон, ҷавонону наврасон ва кӯдакон, аз ҷумла табобат ва пешгирии бемориҳои дандон ва бори аввал ташхиси дандонҳо бо истифода аз томографияи 3D ва ташхиси сефалометрӣ дар ин шӯъба ба роҳ монда шудааст. Ҳамчунин табобат ва пешгирии бемориҳои пародонт бо истифодаи усулҳои муосир, сафедкунии касбии клиникии дандонҳо, ба нақшагирии миқёси решавӣ ва барқарорсозии эстетикии дандонҳо ва амсоли ин анҷом дода мешавад. Ҳамзамон ташхиси ултрасадо, УЗИ, ба монанди ташхиси ултрасадои узвҳои ковокии шикам, узвҳои коси хурд, гурдаҳо, ғадуди сипаршакл ва амсоли ин анҷом дода мешаванд. Диабет тип 2 хел аст. Яке диабет тип 1, яке диабет тип 2. Диабети тип 2 чиз касалӣ аст, ки баъдан пайдо мешавад. Дар асари хӯроки нотуғрӣ инсонҳоро диабет мекунад. Ман 35 сол аст докторам, бо диабет сару кор дорам. Ягон кас бо доруҳои имрӯзӣ, бо доруҳои chemical, ки аз заводҳо чиз мешавад, дармон намешавад. Диабет сабабиш хӯроки нотуғрӣ, равғанҳои нағз намебошад. Мо дар ҳамин ҷо, дар ҳамин клиники Ахбар бо методи functional, табобати functional мо ҳама касалҳои диабети тип 2 ро 100% дармон мекунем. Чӣ мекунем? Functional тип як касал меояд, ҳамеша як ҷой мебинем. Аввал мебинем, ки кудом токсинҳо, кудом заҳрҳо ино касал сохта. Дуввум ин ки чаро ин кас касал шуд, чӣ камбуд дорад, кудом витаминиш камбуд дорад. Ҳамин чизҳоро ҳамеша ба ҷойш гузоштем, баъд на касали қанд мемонад, на касали давление мемонад, ҳамааш соз мешавад. Мо ҳамин имконот дорем. Касалҳо мӯъҷизавори ҳамин хел соз шуда меравад. Ҳуҷраҳои кориву хизматрасонӣ, долону ҷойҳои мунтазиршавии мизоҷон, дар маҷмӯъ бинои муассисаи ташхисиву табобатии Аҳвар Аҳват бо истифода аз масолеҳи баландсифати сохтмонӣ таъмир гардидааст. Низоми кор, қабул ва ташхису табобат ва дар маҷмӯъ хизматрасониҳои тиббӣ дар муассиса марказонидашуда мебошад, ки бо ин роҳ аз як ҷониб сифати ташхису табобат таъмин ва аз тарафи дигар вақт ба маротиб сарфа мегардад. Дар давоми 3 моҳи фаъолияти марказ мо ба он хулоса омадем, ки мардум бисёртар ба ҷарроҳӣ ва табобатҳои косметологӣ, эстетикӣ, ҷарроҳиҳои пластикӣ ва инчунин гузаронидани ҷарроҳиҳои чашм ва ташхисҳои озмоишӣ бениҳоят ниёз доранд ва муроҷиат менамоянд. Мо тасмим гирифтем, ки гузаронидани чунин амалиётҳо ва ташхисҳоро бештар ва бо сифати баланд ба роҳ монем. Дар ташхиси озмоишгоҳи инноватсионии Аҳват таҳлилҳои микробиологӣ, биохимиявӣ, иммунологӣ, патологӣ ва чанд намуди дигар бо навтарин техникаву таҷҳизоти истеҳсоли Штатҳои Муттаҳидаи Америка, Олмон, Австрия, Туркия ва Чин гузаронида мешаванд. Бо назардошти вазъи эпидемикии ҷомеаи имрӯза, озмоиши бемории сироятии COVID-19 бо усули ПСР ба роҳ монда шудааст. Дар озмоишгоҳи инноватсионӣ мутахассисони соҳибтаҷриба, вирусологони баландихтисос ба кор ҷалб гардиданд, ки бо истифода аз технологияи мавҷуда имкони гузаронидани аксар намуди ташхисҳоро доранд. İsmim Coşkun Batakçı. Öncelikle tüm Tacikistan halkına saygılarımı ve sevgilerimi... Ман Ҷошкун Батакчӣ ҳастам, аз Ҷумҳурии Туркия омадам. Пеш аз ҳама ман ба тамоми мардуми Тоҷикистон дуруд мегӯям ва бо эҳтироми самимӣ ба шумо саломатӣ таманно дорам ва наздики 30 сол мешавад, ки дар соҳаи тиб кор мекунам. Айни ҳол дар маркази ташхисиву табобатии Аҳвар Аҳват ба ҳайси мудири озмоишгоҳи инноватсионӣ фаъолият дорам. Ҳадафи ягонаи мо барои мардуми Тоҷикистон хизматрасонии сатҳи баланди ташхисӣ мебошад. Озмоишгоҳи инноватсионии мо аз чор бахш иборат аст: бахши марказие, ки санҷишҳои мунтазам он ҷо гузаронда мешавад, бахши микробиологӣ, ки дар он санҷишҳои серологӣ гузаронда мешаванд, бахши патологӣ, ки дар он ҳама намуди ташхисҳои ситологӣ ва гистологӣ гузаронда мешаванд. Дар байни ин дастгоҳҳо бори аввал мо ба ин ҷо тестҳои мушаххас овардаем. Яке аз онҳо озмоишест, ки мо онро Приска меномем. Барои муайян кардани норасоиҳои хромосомавӣ нисбат ба тифли дар батни модар буда истифода мешавад. Инчунин санҷишҳоро ҷиҳати муайян кардани норасоиҳои хромосомавӣ ва иллати найчаи асаб мебошад мегузаронем. Дар айни замон ин тестҳо фаъоланд. Мо нақша дорем, ки дар ояндаи наздик озмоиши худро, хусусан дар масъалаи тестҳои антибиотикҳо, тарзи дуруст ва самаранок истифода бурдани онҳо, як системаи пурраи автоматикии дефекатсияи бактерияҳо ва антибиограмма илова кунем. Ба воситаи ин система кадом намуди антибиотик зарур аст, тавассути системаи автоматикӣ мо метавонем натиҷаашро дақиқ ва пурра диҳем. Дар 3 моҳи оянда ба озмоишгоҳи мо системаи мушаххас кардани бактерияҳо, антибиограмма ба таври пурраи автоматикӣ, санҷишҳои ташхиси пешоб, ташхиси хун ва чанд намуди дигар оварда мешаванд. Hasta geldiği takdirde sonuç verebilecek durumdayız. Махсусан бояд қайд намуд, ки мутахассисони озмоишгоҳи инноватсионӣ бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ ва барномаи байналмилалии Приска дар батни модар эҳтимоли гирифторшавии ҷанинро ба бемориҳои хромосомавӣ, аз ҷумла синдроми Дауна, Эдвардса ва Патау дар марҳилаи семоҳагии ҳомиладорӣ дар ҳафтаҳои 11, 13 ва шашмоҳагии ҳомиладорӣ дар ҳафтаҳои 14, 20 муайян менамоянд. Барномаи Приска ин як барномаи байналмилалӣ мебошад, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ таъид шудааст. Барои ин барномаи Приска барои мо дараҷаи гирифтор шудани ҷанин ба бемории Даунро муайян мекунад. Барои муайян кардани бемории Даун, яъне эҳтимолияти бемории Даун, барои мо якчанд параметрҳо муҳим аст, ки аз ҷумла таҳлили алфафитопротеин, таҳлили бета-ХГЖ, таҳлили ултрасадои андозаи мағзи сари ҷанин ва инчунин андозаи устухони чорбанди ҷанин муҳим аст. Мо натиҷаи ҳар яки ин таҳлилҳоро ба ин барнома ворид мекунем ва ин барнома барои мо эҳтимолияти гирифтор шудани ба бемории Даунро муайян мекунад. Масъулони маркази ташхисиву табобатии Аҳвар Аҳват бо дарназардошти талаботи замон ва бо мақсади боз ҳам беҳтару хубтар намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба мизоҷон таҷҳизоти замонавии ташхисиву табобатӣ ворид менамоянд, ки дар Осиёи Миёна камназиранд. Айни замон аксарияти таҷҳизоти ташхисиву табобатии ин маркази тиббии бошукӯҳ дар мамлакат беназир мебошанд. Дар қисмати иммунологӣ ва қисми генетикӣ, молекулавӣ ташхисгоҳи инноватсионии Аҳват якчанд намуди таҳлилҳое мегузаронем, ки бисёр таҳлилҳои муҳим мебошанд. Дастгоҳе, ки шумо мебинед, Люминекс ном дорад. Ин дастгоҳ барои муайян кардани типикунонии донорҳо ва реципиентҳо пеш аз пайвандсозии гурда, пайвандсозии мағзи устухон истифода бурда мешавад, қисмати аввалаш, ва қисмати дуюмине, ки истифода бурда мешавад, барои пешгирӣ кардан ё ки дар ҳолатҳое мешавад, ки зану шавҳар пурра ягон беморие надоранд, аммо онҳо кӯдакдор шуда наметавонанд, аз ҳисоби антигенҳои онҳо бо ҳамдигар мувофиқат намекунанд. Ин дар ин ҷо мо бо типикунонӣ муайян карда метавонем. Ин дастгоҳ дар Осиёи Миёна беназир буда, танҳо дар Тоҷикистон вуҷуд дорад. На балки аз Тоҷикистон, аз марказҳои пайвандсозии дигар давлатҳо низ ба мо муроҷиат мекунанд. Мо онҳоро типикунонӣ карда, ба онҳо хулосабарорӣ карда ирсол мекунам. Мо нақша дорем, ки дар оянда бо аз таҷҳизотҳои муосире, ки ба ҷумҳурии мо мардум ба он ниёз доранд, дар ин марказ мо насб намоем ва ба мардум хизматрасонӣ кунем. Маркази ташхисиву табобатии Аҳвар Аҳват бо муассисаҳои машҳури соҳаи тандурустии мамолики пешрафта робитаи зичи ҳамкорӣ дорад ва дар ин замина имконияти васеъ барои табодули таҷриба ва такмили ихтисоси кормандон фароҳам мебошад. Ҳама намуди хизматрасониҳои ташхисиву табобатӣ дар марказ бо нархҳои дастрас ба мизоҷон пешниҳод мегарданд. Пас баҳри саломатии бардавом ва зебоии воқеии худ аз хизматрасониҳои босифату дастраси ин маркази беназир дар мамлакат босамар истифода баред.